имрӯз дар коллеҷи технологӣ ба номи Абдулаҳад Қарофи шаҳри Конибодом чорабинии фарҳангӣ маърифатӣ бахшида ба иди бостонии Сада бо иштироки омӯзгорон ва донишҷӯён баргузор гардид. Чорабинӣ бо сухани ифтитоҳии роҳбарияти коллеҷ оғоз ёфта, зикр шуд ки иди Сада ҳамчун ҷашни рамзи нур, гармӣ ва меҳнати созанда аз давраҳои қадим дар фарҳанги миллати тоҷик ҷойгоҳи хос дорад. таъкид гардид ки эҳё ва гиромидошти ҷашнҳои миллӣ омили муҳими таҳкими худшиносӣ, болоравии ҳисси ифтихори миллӣ ва тарбияи маънавии ҷавонон мебошад. дар идома донишҷӯён бо баромадҳои адабӣ, қироати шеърҳо, саҳначаҳои рамзӣ ва иҷрои сурудҳои халқӣ маънии фалсафаи ҷашни Садаро ҳамчун рамзи пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ ва нақши оташ дар ҳаёти инсон ба ҳозирин муаррифӣ намуданд. ҳамзамон гӯшаи таомҳои суннатӣ ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида, фарҳанги ғании миллӣ ба таври зинда бостоб ёфт. қайд гардид ки баргузории чунин чорабиниҳо дар муассисаҳои таълимӣ барои баланд бардоштани сатҳи маърифати фарҳангии ҷавонон, таҳкими рӯҳияи ватандӯстӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ аҳамияти калон дорад. чорабинӣ дар фазои идона ҷамъбаст гардида, иштирокчиён аз барномаи омода гардида таассуроти нек бардоштанд.